осорхонаи миллии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон, Комиссияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба корҳои ЮНЕСКО ва вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон намоиши инфиродии осори арбоби барҷастаи санъати монументалӣ Суҳроб Қурбоновро аз коллексияи фонди осорхонаи миллии Тоҷикистон баргузор намуд. гузориши ҳамкоронамон аз рафти баргузории намоиши мазкур омода гардидааст. намоиши асарҳои мусаввири машҳури тоҷик Суҳроб Қурбонов таҳти унвони «Меандешам пас ҳастам» ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида, доираи зиёди намояндагон аз вазорати идораҳо ва дӯстдорони санъати рассомиро дар осорхонаи миллии Тоҷикистон ба ҳам овард. дар қисмати расмии намоиш роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар баромадкунандагон зикр намуданд, ки намоишгоҳи мазкур аз ҷумлаи муҳимтарин рӯйдодҳои фарҳангии соли ҷорӣ маҳсуб ёфта, бори нахуст дар давраи истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 30 асари рассоми халқии Тоҷикистон, рассоми халқии иттиҳоди ҷумҳуриҳои шӯравии социалистӣ Суҳроб Қурбоновро аз хазинаи тиллои осорхонаи миллии Тоҷикистон ба мараз гузоштанд. Суҳроб Қурбонов беш аз 3 даҳсола роҳбарии иттифоқи рассомони Тоҷикистонро ба уҳда дошта, дар рушди санъати тасвирии муосири кишвар ва ташаккули мактаби миллии рассомӣ саҳми мондагор дорад. ӯ ҳамчун муаллифи нишони шаҳри Душанбе буда дар таҳияи рамзҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми худро гузоштааст. пас аз суханрониҳо меҳмонон аз намоишгоҳ дидан намуданд. намоишгоҳ осори санъати тасвирӣ ва монументалии ҳунармандро фаро гирифта марҳилаҳои асосии фаъолияти чандинсолаи эҷодии ӯро инъикос менамояд. осори пешниҳодшуда сабки хоси эҷодии муаллифро таҷассум намуда, дар онҳо анъанаҳои фарҳанги миллӣ, дарки фалсафии таърих ва ҷаҳонбинии муосири бадеӣ ба таври ҳамоҳанг ба ҳам омаданд. дар намоишгоҳ наздикону пайвандони рассом Суҳроб Қурбонов иштирок намуда, баргузории чунин тадбири фарҳангиро дар роҳи муаррифӣ, қадршиносӣ ва ба насли ҷавон омӯзондани чунин мактаби бузурги рассомӣ муҳим арзёбӣ намуданд. ман аз ташкили чунин намоишгоҳ хеле шодам. ин асарҳо арзиши бисёр бузург доранд. мехоҳам насли ҷавони мо биёянд ва бубинанд, ки инсон дар умри кӯтоҳи худ метавонад ин қадар сарвати маънавӣ офарад ва ин насиби ҳар кас намешавад. Суҳроб Қурбонов як шахсияти бузург аст. ӯ тамоми ҳаёти худро ба иҷодиёташ бахшид ва бо ташкили намоиши асарҳои рассомӣ ӯ сазовори чунин қадрдонист. аз ҳамин сабаб тамоми оилаи мо аз ҳамаи ҳозирин ва онҳое ки омаданд ва ёд мекунанд сипосгузоранд. мефаҳмед инсон мисли ситора аст. дар само медурахшад, аланга мегирад ва меравад, аммо ӯ меравад ва чизе аз худ боқӣ мегузорад. фикр мекунам, ки Суҳроб Қурбонов агарчи аз мо рафт, вале барои мо мероси бузурге боқӣ гузошт, ки номи ӯро ҳамеша ҷовидона мегардонад. I'm actually a relative of the person who drew all these pictures. барои ман ҳузур доштан дар ин ҷо шарафи бузург аст. ҳамаи ин расмо ва одамони гирду атрофи ман эҳсоси аҷиберо ба вуҷуд меоранд. бо дидани ин асарҳо ҳар нафар бо фарҳанги баланд ва маъниву ҳадафҳои рассом шинос мегарданд. гарчанде ки ман ҳоло ҷавонам ва тамоми умқи ин расмҳоро пурра намефаҳмам, аммо тавре мегӯянд барои омӯхтан ҳеҷ гоҳ дер нест. масъулин чунин имконият фароҳам оварданд, то мо ба ин ҷо омада бо ҳам ҷамъ шавем ва андешаҳои худро дар бораи расмҳо, нақошиҳо ва умуман осори ин рассоми шинохта мубодила кунем. ин намоиш воқеан бароям аҷиб аст. номи намоишгоҳ «Меандешам пас ҳастам» муҳтавои асосии экспозитсияро ифода намуда, талоши ҳунармандро ҷиҳати ҷустуҷӯи маърифат, дарки маънавии одам ва муколамаи фарҳангҳо ва тамаддунҳо инъикос менамояд. дар осори рассом анъанаҳои фалсафии шарқ, мероси бадеии фарҳанги тоҷик ва арзишҳои умумибашарии инсонгарона ба таври табиӣ ва ҳамоҳанг таҷассум ёфтанд. тамошобинон низ бо осори офаридаи рассом аз наздик шинос гардида таассуроти нек гирифтанд. استاد سهراب قربانов از آنهایی بودند که در این عمر کوتاه خویش توانستند اثرهای بیافرند که تاجیکستان را به جهانیان شایسته معرفی کنند و تاریخ ملت را، درد ملت را، شادی ملت را با نگاه خاص خیش تصویر بسازند. برای نسل جوان امکانیت فراهم آوردند که باور کنیم که زیبایی هست، زیباپرستی هست و این دنیا با همه بود و نبودش زیبا است و باید دوست داشت و با نگاه خود باید آفرید. امروز برای من این رخداد فرهنگی خیلی در یاد ماندنی است، چون که نه همیشه امکان فراهم می آید که این اثرهایی که سالها در خزینه بودند و امکان نبود که برای ما، برای نسل جوان آنها را ببینیم و امروز آشنا شدیم و یک جهان معنی برداشتیم.
осори Суроб Қурбонов дар бузургтарин маҷмӯаҳои осорхонавии ҷаҳон аз ҷумла галереяи давлатии Третьяков, осорхонаи Метрополитан дар Нью-Йорк, осорхонаи давлатии Шарқ ва дигар коллексияҳои осорхонавии хусусӣ маҳфуз мебошанд. Намоишгоҳи мазкур нақши осорхонаҳоро ҳамчун неҳоди муосири ҳифз, муаррифӣ ва тарғиби мероси фарҳангӣ таъкид намуда, ҳамзамон бо рисолати ЮНЕСКО ҷиҳати таҳкими гуногунрангии фарҳангӣ, рушди муколамаи байни фарҳангӣ ва ҳифзи мероси бадеии башарият ҳамоҳанг мебошад. Тамошобинон имкон доранд то санаи 5 июни соли ҷорӣ аз намоишгоҳ дидан намуда бо дунёи эҷоди расуми монументалисти тоҷик шинос гарданд.